салому алайкум дӯстон, дар магазини Realfon имрӯз меҳмонҳои озираи мо акай Умедҷон, салому алайкум, акай Фахриддин ва акай Отабек. Акай Отабек чӣ кор кардасти? Падарка бурдеси. Иҷа падарка бурдеса нафаро ки магазини мо телефон харидорӣ мекунанд, соҳиби як тамхи шарика ки зар мешаванд, ай дохили ҳам як ташаввур мекунем, мож аксессуар, наушник, ягонта массажёр, мошинка чизе ки бироварданаш мумкин ва дутайга телефони M-Horse 20 Pro ва чанда? Сета телефони M-Horse 20 Pro ки нархошон 7,500 рубл, 8,500 рубл меистанд. Дар дохили ҳамин шарикаҳо ҳастан метавонем ки телефон харидор кунем, соҳиби ҳам хеле падаркор шавем. Ва дар иҷа бошанд ино чӣ ам брат ҷамъ кардагин? Ино Тоҷикистон мераванд, худо хоҳад ҳамин рӯз ба Тоҷикистон доставка дорем. Микрофон дорем. Тоҷикистон доставка дорем, ино бошанд хеле макбук, чӣ? Ноутбук буда, макбук мегум. Ноутбук ино бошанд телефонҳо. Телефон қати падаркаш ҳамаш ҳама меравад, Тоҷикистон ба ҳама шаҳрош доставка мешавад. Нобаста аз он кадом шаҳр бошад. Масалан, любой вилоят. Ва иҷада бошад пол информатсия гирифтаган, доставка ба Тоҷикистон телефон 700 рублай то да ин дарта роиш мекунанд. Ва агар ки планшетҳои детски ягон чиз дига бошад, вай нархш камтар қиматтар мешавад, ба хотири оне ки объем дорад, вазнаш калонтар аст. Мана. Если что, доставка ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон ва даруни Москва то пеш метавонад дорем. Рақамҳое ки дар болои экран мебинем, метавонем ки занг занем ва заказ кунем.